шумо. Мои хорошие, агар дидостгӣ боштон, агар шунидостгӣ боштон, якта компания нав пайдоштагӣ, компания кореӣ, номаш Atomy. Уже камтар вақт ба ҳамин Инстаграм ба интернет ба ҷудоям популярна шуда рафтааст. Ҳам продукцияш, ҳам ҳамин компания худаш расо ҳама биодобавка, ҳар хел витаминои таъриф кардосиян. Ҳамин компания Atomy продукцияш ба бо фоиданокиш ба бо сифатиш ба расоям ҳама таъриф кардосиян. Уже ҳама дан ба дан шуда ман биям расида омад. Фаҳмам ки ам компания Atomy корбиям қабул мекардиян. Нағзиш чизе будааст, каталог якта будааст. Ин хел каталог ҳар моҳ нав шуда намеистодааст. Шумо аммо якта каталоге кор мекардон. Сония заваниётона баланд шавадагар, заванитон намеафтидааст, паст намешудааст. Тоест балҳотонам ҳам нест намешудааст, болош ба ҷамъ шуда мегирифтааст. Ҳама дар компания Atomy кор кардан хело осон будааст. Ман ҷиба номерои WhatsApp мемонам. Мана кор ба қабул шавитон. Як бор дар ин компаниям кор карда бинтон. Мумкин ин компания шумо биям маъқул мешад. Номи ин кас Мариямхон мебошад. Мана дароитон нависитон. Шумо ба ҳама корҳои ёд метиҳанд. Ҳам шумо метавонитон ҳамин продукция Atomy, ҳамин чизои маъқулшудагиша, ҳар хел косметика, витаминои нағз, биодобавкаҳои нағзе аз ҳамин аккаунт шумо метавонитон заказ кунитон. Хайрат ҳамин чиз ҳамин